рақобатҳо дар доираи чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни бонувон дар шаҳри Истанбули Туркия ҷараён доранд. Дар рӯзи дуюми сабқатҳо дар вазни 48 килограмм Тоҷикистонро Сумайя Қосимова намояндагӣ намуд. Сумайя дар даври аввал бо Севда Асеноваи булғористонӣ ба ринг баромад. дар ин нерӯсанҷӣ ки 3 раунд идома кард, варзишгари тоҷик натавонист муқобили ҳарифи худ рақобати арзанда нишон диҳад. бо қарори якдилонаи доварон Севда Асенова аз Булғористон ғолиб дониста шуд. Сумайя Қосимова бошад ҳунарнамоиро дар чемпионати ҷаҳон хотима дод. ёдовар мешавем ки Тоҷикистонро ҳамзамон дар ин мусобиқоти фароҷаҳонӣ Рӯҳафзо Ҳақназарова дар вазни 50 килограмм, Миҷгона Самадова дар вазни 57 килограмм ва Шоира Зулқайнарова дар вазни 63 килограмм намояндагӣ мекунанд. Миҷгона ва Шоира аввалин рақобатҳои худро рӯзи 11 май доир менамоянд.